вақте ки ҳаёт мақсадҳои олӣ дорад, он ҳаёт пур аз маъно аст, он ҳаёт пур аз кайфият аст. яъне ҳамон чизе ки шуда метавонем шудан. рассоми беҳтарин, барномасози беҳтарин, дизайнери беҳтарин, духтури беҳтарин, муаллими беҳтарин, дар ягон чиз як чизе офаридан, як чизи хубе пайдо кардан барои худи ҳамон процесси ҳамон офариниш, барои зебогии ҳамон чиз, барои як беҳтарию беҳбудшавӣ. Self transcendence, болотар аз мана хат задану дар бораи дигаро фикр карда тавонистан. нафароне ба монанди Ганди, Мандела, Мавлоно, нафароне ки мегӯянд мана хат зан, дигарона фикр ку, дигароро беҳтар ку, дигароро обод ку, дигаро бехатар бошанд, дигаро дӯсту рафиқ бошанд, дигаро аз ҷиҳати молиявӣ хуб бошанд, дигаро обрӯ эътибор пайдо кунанд, дигаро рассомои программистои беҳтарин шаванд. вақте ки мо аз худ болотар фикр карда метавонем ва вақте ки ҳаёт чунин мақсади олие дорад ки барои ӯра одам ҷони худа метавонад дареғ надорад, ӯ ҳаёте аст ки сазовори зиндагӣ кардан аст. If you have something in your life worth dying for, your life is worth living. шароитҳо хуб аст, бисёр нағз кор кунед, меҳнат кунед. шароитҳо бад аст, зиёдтар меҳнат кунед, шумо беҳтар кунед. бовар кунед, инқадар дастрасие ки мо шумо имрӯз ба илму маорифу маданияту маълумот дорем, касе ҳеҷ гоҳ дар ягон вақти таърих инқадар дастрасӣ надошт ки дар давраш барои китобхонаҳо одамо чӣ корона мекарданд. ва агар ибни сино ва ҳофиз агар имрӯз дастрасӣ ба интернет медоштанд, бовар кунед, дунёро чапагардон мекарданд. оё муваффақият дар мошини қиматбаҳост, дар хонаи зебост, дар обрӯу эътибор аст, дар худа бурдан ба ҷое ки шароитҳои беҳтар дорад? дар ҳамин аст муваффақият. берун аз ҳамин қуттиҳо фикр кунем, қуттиҳое ки як ҳаёт моро гирду атроф дар ҳамон қутти ҷойгир биёд, биёд аз ҳамин берун бароем. муваффақияти аслӣ дар доштани мақсадҳои олӣ аст. мақсадҳои олие ки аз ман берун аст. ва муваффақияти аслӣ на танҳо дар доштани ҳамин мақсади олие ки аз ман берун аст ва дар дарк кардане ки дар асл дар дасти ман аст. ва боз як саволи муҳимтар, фарқият байни муваффақият ва хушбахтӣ дар чи аст? мо ҳама медонем ки муваффақият ба маънии оммавӣ, ба маънии ҳаррӯзаи имрӯзаи мошину боигариву чизо ҳеҷ вақт одама хушбахт намекунад. миллиардҳо одама хушбахт намекунад. обрӯи эътиборам одама хушбахт намекунад. нафароне ки ба зирваи ҳамон обрӯи эътибор мерасанд, баъд ба ҳамон наркотики лесу худашонам барбод мекунад. ҳатто расмҳои беҳтарину барномаҳои беҳтарину корҳои беҳтарин шояд барои ки фарқият байни муваффақияту хушбахтӣ дар ман ва мост. хушбахтӣ дар гирди одамоне буданд ки ҳамина дарк мекунанд, аз ҳамин кайфият мегиранд, рӯз аз рӯз зиндагиро барои дигаро содатар мекунанд, рӯз аз рӯз беҳтар мекунанд. намегӯянд ки дар Тоҷикистон мутахассисон нестанд, худамон мутахассис тайёр кардаву ҳар рӯз беҳтар шудаву ҳар рӯз зиндагиро ободтар карда, бо якдигар зиндагиро иваз карда, беҳтар карда, шароитҳои хуба ба онҳое ки ниёз доранд бар он шароитҳо овардан. дар ҳамин аст хушбахтӣ.